воқеан ҳам зинда гардонидаи номҳои таърихӣ ва дар чорчӯбаи меъёрҳои забони тоҷикӣ мутобиқ намудани онҳо боиси шинохти таърих ва таҳкими ҳофизаи таърихӣ мегардад. аз ин хотир солҳои охир дар ҷумҳурии мо як қатор номҳои таърихиву ҷуғрофӣ аз нав эҳё шуда аз тарафи шаҳрвандон дастгирӣ ёфтанд ва макони воқеи худро аз нав соҳиб шуданд. яке аз онҳо маркази вилояти хатнон шаҳри бохтар мебошад. ёдовар бояд шуд ки президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро оид ба иваз намудани номҳои як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла номи шаҳри қурғонтепа ба бохтар, шаҳри сарбанд ба леваканд, ноҳияи бохтар ба ноҳияи кӯшониён, шаҳраки восеи ноҳияи восе ба шаҳраки ҳулбуг ба имзо расониданд. сарзамини имрӯзаи тоҷикистон бохтари қадимаи пештар буд. Киҳо буданд бохтариён? ҳамон тоҷикон, ҳамон форсҳое буданд ки дар даврони қадим давлатдорӣ доштанд ва дар ҳама соҳаҳои ҳаёт ба як дараҷаи баланд расида буданд. агар мо назар афканем ба лашкаркашии баҳодурони бохтарӣ, вақте ки искандар мақдунӣ ба бохтар ҳуҷум мекунад, бо лашкари пурзуру ҳамон вақта пешрафтаи бохтар рӯбарӯ мешавад ва дар ин ҷанг искандар мақдунӣ шикаст мехӯрад. ва ҳамин сабаб буд ки лашкари пешрафтаи бохтариён буд ки ҳам лашкари савора доштанд, ҳам лашкари пиёданизом ва ҳам асбобҳои деворшикан ки манҷаниқон ном доштанд. ва аз ин асбобу олатҳои ҷангии бохтариён искандар мақдунӣ дар лашкари худ истифода мебарад ва бохтариёни ҳамон вақта искандор якчанд бор шикаст дода буданд. ва мана имрӯз ном гирифтани шаҳри азизи қурғонтепа ба номи бохтар ин як воқеаи таърихӣ мебошад. ба гуфтаи таърихшиносон бохтар дар баробари номи яке аз се вилояти таърихии мовароунаҳр суғд ва хоразм буданд, инчунин номи калонтарин шаҳр ва пойтахти давлати кӯшониён ба ҳисоб мерафт. аз нигоҳи таърихӣ бохтар номи қадимии балх низ ба ҳисоб рафта қаламрави он ҳамчун вилояти таърихӣ қисмҳои марказӣ, ҷанубӣ ва шарқии тоҷикистони ҳозираро фаро гирифта таърихан дар ҳудуди шаҳрҳои қадимии вахш, леваканд ва ҳаловард қарор доштааст. аз қадим соҳилҳои дарёи вахш ҳама вақт маркази тамаддуну фарҳангу сиёсату давлатдорӣ будааст ва вахш барои мардуми ин минтақа чӣ хеле ки нил барои мардуми миср ва дарёи ганг барои мардуми ҳиндустон муқаддас, барои мардуми ин минтақа дарёи вахш ҳамчун як чизи муқаддас эътироф карда мешавад. ба ин қисмати тоҷикистон ба маркази он ном гузоштани номи бохтар фикр мекунем ки боз ба асолати таърихӣ хеш бармегардем ва солҳо сипарӣ мешавад ва ин минтақаи таърихӣ дар забонҳо бо ҳамон номи бохтари антиқа аз сари нав ҷилвагар мешавад. тибқи маъхазҳои таърихӣ дар кишвар ё вилояти бохтар 18 шаҳр мавҷуд буда бохтар яке аз калонтарин шаҳрҳои шоҳигарии кӯшониён ба ҳисоб мерафтааст ва унвони модари шаҳрҳоро доштааст. ҳамин шӯҳрат ва қадимияти бохтарро ба инобат гирифта мақомоти дахлдори кишвар чунин иқдом карданд ки маркази калонтарин вилояти ҷумҳурӣ бохтар номида шавад. шаҳри қурғонтепае ки имрӯз бо шаҳри бохтар номгузорӣ шуда дар воқеъ ин ҳақиқати таърихӣ мебошад, зеро бохтари қадим қисмати шимоли тоҷикистон, қисмати ҷануби тоҷикистони имрӯза ва як қатор аз қаторкӯҳҳои бадахшони имрӯзаро фарогир мебошад. дар асл бохтар, суғд ва хоразм яке аз қадимтарин шаҳрҳо, яке аз қадимтарин давлатҳои ғуломдорӣ дар осиёи марказӣ мансуб меёфтанд ки махсусан аз ҳама даврае ки бохтари қадим тараққӣ карда буд, ин дар ҳайати дар давраи кӯшониён ба пойтахти давлат табдил ёфтани бохтар ба ҳисоб меравад. дар ҳақиқат зинда гардонидани номҳои ҷуғрофӣ барои насли наврас ва ояндаи мамлакат аҳамияти бузург дошта рукни давлатсозии миллӣ низ ба шумор мераванд. баҳриддини эмомиддин, Фирӯз Қурбонов, шаҳри Бохтар, махсус барои барномаи таҳлилию хабарии Иттилоъ.